Распаковкара ки дӯст медорад, дар комментария бинависед. Ман беҳад дӯст медорам, новобаста ки вай маҳсулоти компания ё ягон чизи дигар. Новинкаҳои каталоги ҳақда, духтаро, барои шахсоне, ки садбандӣ мекунанд, вип консултантанд, 2 ҳафта пеше ки маҳсулотҳои новинкаи каталоги нав мебирояд. Ма да буромад, ҳамаша заказ кардам, се коробка. Так, и, скорее всего, духияй. Ҳамаи ёра бо подробности ман шумо дар ҳои када нишон метиҳам. Ҳози бинем, кани, чӣ бировардаи компания. Вау, посуда, ирам посуда ҳай, скорее всего, ирам посуда. Ҳамаи ё дар конференсия, агар видеоша дида бошед, монда будам дар сайтам. Инай хали лайлиёи фасона кайра бинед, чӣ машалло. И чиай намедонам, крем суп куриный, какая-то крем суп. Ҳамаи новинкора заказ кардам, ҳамаша ҳоли ҳуй када нишон метиҳем. Сертификати ҳалол дошта боша, мехӯрем, надошта боша, ҳуй када тарзи тайёр карданша нишон метиҳем. Во, ишам барбекю, ҳар хел гулкарам кати. Ино, ба фикрам, шӯрбоҳои вай барои харобшавӣ. Инош хочкати. Так, ин чӣ боша? Пятновыводитель. Вау, маркетри пятновыводитель. Вай, худои ман, ира мешошвай сумкача. Оли Фотима бида хушшлева, биё, я Фотимаро файрод мекунем. Сумкачара мешошвака, просто красотка. Фотимаро файрод мекунем. Фотима, иди сюда. У меня для тебя сюрприз. Что? Смотри. Вау! Красиво? Да. Она красивее всех. Давай откроем внутри что. Мне интересно, что там. А там ничего нету. Вау! На плечик повесить. На плечик? Да. А, какое? Да, иди рисуй. Ладно. Дальше мерем. Ягола освежитель бромада. Нигоҳ, ҳазор намуд освежитель. Ҳазор намуд. Во. Ҳама ёра якта якта бошон хати ман шумода видео када мемонам. Чой какая-то, чой. Травяной сбор, витаминный заряд. Чай. Травяной сбор, ночная гармония. Ҳатман ночной менӯшем ҳози. Травяной сбор, молодость и активность. Машалло. Эха, и каталог, каталоги духтари ма будай. Иша бине. Ира бине. Тихо, хуслювака. Это детская сумочка. Во. Просто красота. Это какая-то палетка, точно. Палетка. Так. Клюква, ароматная соль для ванн. Так, я говорю, духича промадайбу. Бехат ҳози компания фикри хуб карда, ки духиёи хушрӯ меброяд. Майдаҳа барои дастумка бурдан. Клюква маска для лица, мандарин маска для лица. Я гала балзаму тену, крем для век. Чек. Гель для душа, мандарин пандариношкати, детский. Просто шумо нишон тим. Ҳама қаҳами зур буда, мойра ята Анталия бурда буд. Беҳад рӯра тозаи хушрӯ мекунад. И плюс мулоимак мекунад. Детская гель для душа. Так, крем барои мӯи сар, гель для душа, крем барои даст, креми зима, кремои зимаи детский, креми адреналин мужской, крем и все. Баъд нахали собун. Собуни мандарин.